раиси ҷамоати деҳоти қумсангири ноҳияи Ҷайҳун дар вилояти Хатлон бо гумони ришватхорӣ боздошт шудааст. Гуфта мешавад, ин раиси ҷамоат аз сӯи кормандони раёсати Оҷонсии мубориза бо фасод дар Хатлон ҳангоми гирифтани 20 000 сомонӣ ҳамчун ришват дастгир шудааст. додгоҳи вилояти Хатлон рӯзи 1 апрел ҳукми ба ҳабси пешакӣ гирифтани ин раиси ҷамоатро содир кардааст. як манбаи Азия Плюс дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин вилоят дастгиршавии раиси ҷамоати Қумсангирро таъид кардааст. раиси ҷамоати деҳоти Қумсангир Зоир Таваккалзода бо гумони гирифтани пора дар ҳаҷми 20 000 сомонӣ аз тарафи кормандони раёсати Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дастгир шудааст, гуфтааст манбаъ ба Азия Плюс. аммо манбаъ шарҳ надодааст, ки Таваккалзода дар кадом шароит ва ҳангоми аз кӣ гирифтани пора дастгир шудааст. Танҳо илова кардааст, ки додугирӣ вобаста ба замин сурат гирифтааст.